соҳаи кишоварзӣ яке аз соҳаҳои муҳими хоҷагии халқи мамлакат ба ҳисоб рафта дар таъмини амнияти ӯзқавории кишвар саҳми муассир дорад. аз ҳамин ҷост ки мувофиқи дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳудуди мамлакат масоҳати гармхонаҳо сол то сол зиёд карда мешавад. дар робита ба ин дар шаҳри Турсунзода зиёд деҳқонони ботаҷрибае ҳастанд ки аз ҳар порча замин маҳсулоти фаровон ҷамъоварӣ намуда бозорҳои истеъмолии кишварро бо маҳсулоти тару тозаи истеҳсоли ватанӣ дар 4 фасли сол таъмин менамоянд. яке аз чунин кишоварзон Мақсудҷон Маҳмадҷонов мебошад ки номбурда роҳбарии хоҷагии Биби Марьямро бар зимма дошта дар масоҳати 7 гектар замин маҳсулотҳои кишоварзии барвақтӣ аз қабили помидор, бодиринг, қаламфури булғорӣ, боимҷон, қулфинай ва амсоли инҳоро парвариш менамояд. дар хоҷагии мазкур дар 4 фасли сол сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин карда шудаанд. 50 замин дорам, ҳаминҷа кор мекунам. ҳароч помидор кордагим. ҳамин нигоҳ мекунам. чанд сотик помидор? 50 сотик. кадом навъи помидор? помидор нав борон. борон нав дорам. ҳамаш соза. ҳосилаш зӯра. ҳосил соз метиҳад. насиб боша бо аёнда ҳамаша клубника мекунем. ҳам клубник, ҳам помидор бо сеюм ва ишва ангур карданем. сеюм қабатша ангур карданем. тибқи иттилои саҳмдорон хоҷагии мазкур бо ширкати шветсиялигии Swiss Grow ҳамкориро дар сатҳи баланд ба роҳ монда тухмӣ ва нуриҳои минералии баландсифатро аз ин ширкат харидорӣ менамояд. бояд қайд кард ки нитратнокии маҳсулотҳое ки дар ин гармхона парвариш карда мешаванд нисбатан кам буда ба саломатии инсон таъсири манфӣ намерасонад. хоҷагии деҳқони Биби Марьям 10 саҳмдор дорад. яке аз саҳмдорон мо ҳисоб мешавем. ҳаминҷа дар 1 гектар гармхона бардоштем. дар гармхонаи мо ҳозир дар айни замон бодринг коридем, помидор коридем, ина чунон ки дай судед булғорӣ корида истодем. маҳсулотое ки мо парвариш мекунем дар бозорҳои ҳамин шаҳри Турсунзода ба мевоҳои тару тоза таъмин мекунем. маврид ба зикр аст ки дар хоҷагии Биби Марьям ба истифодаи оқилонаи ҳар порча замин таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад ва дар ин замина дар гармхонаҳо низ дар баробари парвариши бодирингу помидор меваи қулфинай низ дар ошонаи дуюми гармхона нигоҳубин карда мешавад. ҳамзамон масъулин мақсад доранд ки дар ошонаи сеюми гармхона меваи ангурро парвариш намуда сокинонро бо маҳсулоти тару тоза дар тамоми мавсими сол таъмин намоянд. хоҷагии деҳқони Биби Марьям 15 нафар саҳмдор дорад. моҳҳои 27 декабрда помидораш мондаги будем. ин ҳамаш ҳамин оби қатрагӣ баъд ататени кишки қатӣ 15 нафар саҳмдора кор қатӣ ҳамин зимистонда таъмин кардагим. зимистонда яхел хоҷагии деҳқонида кор намешавада, борон бирунда барф борон мешавад. ямо барои ҳамин гармхона сохтем ки ҳамин коргара саҳмдора кор қатӣ таъмин мекунем. баъд ҳамин маҳсулот буронвардаги маҳсулот ҳамин бозори ҳамин шаҳри Турсунзодада, бозорҳои Душанбе, ҳамин Гитлаземда, бозори Қурғонтепада мебарем, мефурӯшем. коргора оили қатӣ таъмин мекунем моҳонаша. баъд ҳамин маҳсулоти тоза қатӣ бозори ҳамин Тоҷикистона ҳамаша бурварда арзон фурӯхта барои халқи мо хизмат мекунем. дар гармхонаҳои хоҷагии Биби Марьям ҳосили помидор дар 120 рӯз омода мегардад. имрӯзҳо дар бархе аз гармхонаҳо ҳосили бодиринг омода шудааст ки саҳмдорон маҳсулоти ҷамъоваригардаро дар бозорҳои шаҳри Турсунзода ва навоҳии гирду атрофи он ба фурӯш мебароранд. масъулин дар оянда нақша доранд ки бо даст додани имконият масоҳати гармхонаҳоро зиёд намуда дар таъмини амнияти ӯзқавории мамлакат ҳиссагузор бошанд.